гуфтам ака ягон чи нахӯрда шумо да як кори зур тавсия метим ки нашуд тоқат накардам тезакту мехрам ба тавсияшон метим баъд бичком ва апаи ситора ҳаматон мешиносен дар мобайни дусем мо 6 директор бировардаги серебряни директорам ҳастай старши директорам ҳастай бо директорошон бо директор бировардагиан фаҳмидастен юсупа ситора медонед наставники маҳай дар мобайни ду се моҳ ки иқадар директор бировард бо директорошон директор бировард анака шумо фикр кунед апаи ситора ёрдам мекунад на самом деле барои ҳамон нафарое ки мехоҳанд кор кунанд ку касоне ки желание пулкоркунӣ доранд реально мехоҳанд ёрдам мекунад 4-5 одам дар тагид регистратсия мекунад то директор шавира ёрдам мекунад мефаҳмона ҳамаша ана бо болои касе ки регистратсия мешава первый шага мегзара ана духи туҳфа мешава 500 рубли дига туҳфа метихдаш ман подписчикоинам барои ояндаи фарзандам меҳнат кардестам кор кардестам пешравӣ кардестам дафъа бердик ва ман мехоҳам ки касоне ки ба пул ниёз доранд шумоам ҳама хел ба орзуотон бирасен пул кор кунен чизе дар коритона бихарен либос кӯдакотона як орзуоша амалӣ кунен дар хона шиштагӣ пул кор кунед соҳиби хона мошин шавен ман реально мехоҳам пешравии шуморо падишко барои ҳамаи ма шумо дар апаи ситора ҳар вақт тавсия метим барое ки апаи ситора беҳтарин наставника реально ёрдам мекунад касе ки мехоҳа ку быстри старт қати директор шава ойлик бигира марҳамат фикр накарда як рӯз пеш регистратсия шавед як рӯз пеш уже кор мебироед як рӯз барвақттар шумо ойлик мегирен як рӯз барвақт регистратсия шавед барои марҳамат биён командаи мода кор мекунем подписчико он кори қинди нест телефон қати хонада шиштагӣ мара бисёр мепурсанд ки барои чӣ именно фақат апаи ситора тавсия мети фақат апаи ситора барои ки ман дидам да ки бисёр ами шогирдош директор шудан бисёр ҳама коргарош ойлик мегиранд хичам бисёр муваффақ шудагиай дар Россия медонед дар залои калон ку дар мобайни нам қадар давлато номи апаи ситораро гирифтагиан Таҷикистан гуфта вай кадагиай да хеле номи моро бардоштагиай подписчико аймобайни нами қадар занако наставнико ман мебинам да ки чихе апаи ситора пешравӣ кардагиай ман бо видео оянда дасторис ояндада видеоша мемонам бинед хитон ки чӣ қадар номи моро бардоштагиай чӣ қадар муваффақ занаки муваффақае ки ман шумо доқа тавсия метиҳам ва шумо намехоҳед ранги апаи ситора шавед мехоҳед барои ҳамин ман ватсапу инстаграмшона мемонам марҳамат нависен зиндагитон